Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк кунед ва дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Айни ҳол дӯстони азиз, мо қарор дорем дар ноҳияи Варзоб, пости Чорбоғ. Дӯстони азиз, 3 километр роҳ то пеши дарчаи фурӯшӣ маҳаллаи Доба. Ана ҳамин мости нав аст дӯстон. Ана ҳаминҷо ростаки тарафи моста мезгарем, тарафи дасти рост мешавад. 3 километр аз Чорбоғ, баъди терминал рафта аз пеш дачаро ба навор мегирем то охири видеоро тамошо кунем. Хоб, ана шоҳрои Калон, ана мости нав, деҳаи Доба. дачаи фурӯши мо аз ана ҳамон тараф, ана ҳамон дарахти мебинем, ана ҳамонҷо дӯстон. ин мости нав аст дӯстони азиз. ана об, боду ҳавои тоза, манзараи зебо. мошинрав то пеши дарвоза, даруни дарвоза дачаҳо медурад дӯстони азиз. роҳ дорад. ам хеле омадем ростаки аз тарафи дасти рост дача мешавад. ин тараф ҳам ростини дача боло дорад, ин тараф ҳам роҳ дорад. дачаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстони азиз. 4 сотих замин, 2 комната, об, свет доимӣ аст дӯстони азиз. дачаи фурӯшӣ 2 комнатаи времянка кардагиам. ана заминаш ҳамвор, лаби дарё даст дӯстони азиз. кадомида дача дар кор боша барои харидан, ана ҳамин дача фурӯшӣ аст дӯстони азиз. нигоҳ кунед лаби дарё даст дӯстони азиз. ҳаминҷо габор аст, инҷо метавонед ягон кат, инҷо бошад ҷои санузел ва ҷои адобхона бигем. биное ки мебинем дӯстони азиз, бино 2 ошиёна мешавад, арматрош буровардагӣ, мақсад монолит 2 этаж мешавад. айни ҳол 2 комната кардагиам, ростаки калидор мешавад. аз ин тараф 1 комната, аз тарафи дасти чап 2 комната. ростаки метавонед ягон санузел шавад. лаби баҳр. ин аст шоҳрои Калон, мости нав кардагиам. аз ин тараф нишон додем, аз ана ҳамон мост, мақсад поён тараф. хоб, раҳмати тамом барои диққат. як бор дигар такрор мекунем, дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, пости Чорбоғ, 3 километр роҳ аз Чорбоғ то пеши дача тарози пешина дӯстон, баъди терминал маҳаллаи Дуҳоба 1. 4 сотих замин, 2 комната. нархи ин дача $65,000 амрикоӣ. хариди фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. боз муомила дорад. номерҳо барои тамос +7 912 218 31 45 ватсап. занг мезанед, маълумоти бештарро соҳибмулк медиҳад. раҳмати калон барои диққат. нафароне ки дар дача маҳкум шуда бошанд, лайк кунем, дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. нигоҳ кунед чӣ манзараи зебо аст дӯстони азиз. сари